Короче, инам бақа савдо шид, килобаркаш 51-и. Тамошо кунед, бақа нигоҳ кунед. Қариб 3 солай. Килобаркаш 51 савдо шид. 734 кило бромад. 734 кило бромад бақа. 734 кило. Чанди яка буд? Килобаркаш чанди яка? 51 килобаркаш. Килобаркаш 51 савдо шид. 734 кило. Бақаи дига боз намолбузур шавед, бақа нигоҳ кунед, бақа и бақа қариб 4 сола. Қариб 4 сола и бақа 60 000 сомонӣ мега, бо муомила мешава. Бозор 53-та карагай надодагия. Бақа нигоҳ кунед, қариб 4 сола. Фил айда фил. Нигоҳ кунед. 60 000 сомонӣ мега, бо муомила мешава. Бақа нигоҳ кунед. Қариб 4 сола айда. Ҳафтша нигоҳ кунед. Акай Зоҳиршоҳ, ҳазор раҳмат, мара бо дастгирии шумо мара фираҳоро гирифтем. Ҳара қати бачаҳо инҷо шидаге дастгирии шумо, Худованд нигаҳбонтон бошад. Акай Зоҳир, саломат бошед, ҳазор раҳмат. Бақаи дига боз замолбузур шавед, бақа нигоҳ кунед фақат. И бақа 2 сола ҳай, 2 солай 40 000 сомонӣ шуга, он муомила мешавад. Нигоҳ кунед. Бақа 40 000 сомонӣ мега, муомила мешавад. На ду та дига дар наҷаи судаги якта алабла иш 45 та. Иша 45 000 мега, ишан 45 000 мега, най зардшани. Килобаркаш 55 мега, бо килобаркаш ҳам як гап мезанада. Як минда. Бақа и американский чалаша яка? Американский чалаша? Дига бақа боз намолбузур шариф нигоҳ кунед фақат бақа. Яъне бақаи сияи ала иш 32 000 сомон аст. Нигоҳ кунед. Эби ала 32 000 сомон ай. Не алаш 33 000 сомон ай. Нигоҳ кунед. 33 000 сомон ай иш. Дар якҷоягӣ 65 000 сомонӣ. 65 000 сомонӣ касе бита ҳар душа мегирад мақсад. Бо муомила мешавад, а? Нигоҳ кунед. Ҳар ду 65 000 сомонӣ. Иш 33 000 сомон, иш 32 000 сомон. Хай дига боз замолбозур чаев и бақа савдо шудагиай. Нигоҳ кунед. Киловаркаш савдо шудагиай бақа. Киловаркаш 50 сумӣ. Чанд кило бомад ака? 431. 431 кило бомадагиай. 3 кило скидка. 3 кило скидкаш хати 50 сумӣ. Ҳисобиш кунед. Чанд сум мешавад ака? 21450. 21450 сомон. Инам бақа дар килобаркаш шудагиай. Нигоҳ кунед. 21450 килобаркаш 50 савдо шудагиай, ҳамин қадар сум шудагиай. Бақаи дига бо килобаркаш 536 кило нигоҳ кунед. Я бақаи дига бо килобаркаш 536 кило бомад 51. Килобаркаш 51. Бақаи дига боз намобузур чак бақаи нигоҳ кунед фақат. Ин рафиқам американский ай. Ин бақа 2 сола ай да 2 сола ай. Живой вес 480 кило ай. Нигоҳ кунед. Ин бақа 22 000 сомонӣ мега. Бо муомила мешавад, бозо 19,5 та карага надодагия. Нигоҳ кунед. Бақа 92 сола. 92 сола шудагия. 22 000 сомон. 22 000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Бозо 19 000 сомонӣ карагия. Бақаи дига боз дамолбозори чайф и бақаам якне алабула. И бақа яксолаву якмоҳай. Оли нав гусалай бигем ман мешавад нигаҳ кунеда. Бақа ами и бақа мегиред ҳам канта мебоқиша фоидаи конкретӣ мемонад нигаҳ кунеда. Нигаҳ кунеда. И бақа 30,000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. 30,000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Живой весиш 500 чанд кило айда 530 кило ай где-то. Нигаҳ кунед. 30,000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Бақа яксолаву якмоҳа. Фақат ранги фил айда ҳам мехгирад қамаи боқиша фоидаи конкрет мемонад. Нархи бозори Ҳучаев. Хай дига боз дамолбозори Ҳучаев бақа як не фақат я бақаи дусола. Нигаҳ кунед. Бақа уқа боқидагӣ ҳам несташа. И бақа 380 кило мебоя живой вес. Живой вес 380 кило ай. И хеле нархи чӣ 20,000 сомонӣ кардан надодагӣ ай. Нигаҳ кунед. 380 кило бомадагӣ ай живой вес. Кило баркаш ҳами 50 51 ан мета. Я бақаи дига боз дамолбозори Ҳучаев нигаҳ кунед. Бақа и бақа дусола наштагӣ ай. Нигаҳ кунед. И бақа дусола наштагӣ ай. Бақа короче 20,000 сомонӣ кесам надоста. Я 21,000 сомонӣ касе бута метемуш. Живой вес килоша намедунам. Нигаҳ кунед. Бақа ёшка ки дусола шудагӣ нест. Бақаи дига боз дамолбозори Ҳучаев бақаи дусола иш. Нигаҳ кунед фақат. И бақа дусолай камтар боқидагианш бақа нархаш 30,000 сомония. Нигаҳ кунед. 30,000 сомонӣ нархи бақа муомила дорад. Килобаркаш мега 51 52 кадес яна аки хеле чӣ ки килобаркаш ҳам дестам. Нигаҳ кунед. Савдо нашда ака. 30,000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Номерот чанд буд ҷан? Бародарҷони азиз, касе агар ин бақа қатъи наво бақа харидор боша, дар ҳамин номеро занг бизанед 903 321. Занг бизанед, через доставка мефурӯшатона, мақсад доставка ҳам мекунад. Бақаи дига боз дамолбозори Ҳучаев бақа як фақат. Ин бақа чанд сола ака? Ин бақа где-то як ним сола зиёд, ду сола айда харид. Нигоҳ кунед. Ин бақа 370 кило бомадагӣ ай. 370 кило бомадагӣ ай. На нигоҳ қапоша. Боқидагианаш 370 кило бомадагӣ ай. Живои хеле нархаш 19,000 сомонӣ кардан надодагӣ ай. Нигоҳ кунед. Ҳар душа 40 тамега инамия қатъи и 40 тамега бо муомила мешавад. Нигоҳ кунед. Ҳар ди бақа 40,000 сомонӣ бо муомила мешавад. Нигоҳ кунед. Килобаркаш 50 51 метавонад. 370 кило мебояд.